ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. ва пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. ин кор вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. ташаккур барои дастгирӣ. акнун биёед наворро оғоз мекунем. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Келвин Катар ва Гига Чикадзе баргузор гардид ва бояд гуфт ки ҳар дуи ҷангоҳаро вазни даркориро карда тавонистанд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад, ки аллакай имшаб баргузор мегардад. пахши мустақими турнир аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад ва ин турнирро телеканали Матч ТВ ва Матч Боец нишон медиҳад. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали паҳлавон пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар якум комментария закрепидшуда. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану гуфт ки муҳориба зидди Сирил Ган охирон муҳорибае мешавад, ки дар он Фрэнсис бо чунин маблағ меҷангад. биёед суханҳои Нгануро гӯш мекунем. ман дигар барои 500-600 ҳазор доллар муҳориба намегзаронам. тамом, ин охирон муҳориба аст. ман барои муҳориба зидди Сирил Ган розӣ шудам, танҳо ба он хотире ки ин муҳориба сабабҳои шахсӣ дорад. танҳо мехоҳам боварӣ дошта бошам ки ман беҳтарин ҷангувар ба ҳисоб мерам ва ин қуввозмоиро ба анҷом расонам, гуфтааст Нгану. ҳамчунин Нгану гуфт ки дар вақти муҳориба ҳамаро ҳайрон хоҳад кард. ман як чиз омода кардагиам. ман як чизе тайёр кардагиам, ки одаморо ҳайрон карда метонам. одамо фикр мекунанд ки ҳамаи корҳои маро дидаанд, аммо ман як чиз ба онҳо нишон медиҳам. ин муҳорибаҳои кӯтоҳи ман дар ҳақиқат ба ман имконият надоданд, ки ҳамаи корҳои метонистагии худро нишон диҳам ва ба назари ман ин дафъа ман чунин имкониятро пайдо мекунам. барои ин чиз ман рӯзи 22 январ омода мешавам. ман тамоман дигар ҷанговар бо маънои хуб мешавам. албатта ки қувваи ман бо ман мемонад. ман ӯро гум намекунам ва вақте ки ба ман лозим шавад, ман ин чизро истифода мебарам. ҳатто агар ман баромади беҳтарин нишон доданӣ бошам, ман нокаутро рад карда наметонам. ҳатто агар ки ин имконият дар дақиқаҳои аввали раунд пайдо шавад, гуфтааст Нгану. бале дӯстон, ҳама медонанд ки Фрэнсис аз ҳама зарбаи вазнин дорад ва як зарбаи ӯ любой рақибро ба нокаут рӯй мекунад. аммо чӣ хеле ки мебинем худи Нгану бо дигар нақша мебарояд, лекин агар имконияти нокаут пайдо шавад, ӯ ҳатман ин чизро истифода мебарад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган аллакай рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. шаби гузашта манбаъҳои хабарӣ хабар доданд, ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ба бемории ковид гирифтор шудааст ва айни замон ӯ дар ҳуҷраи худ дар меҳмонхонаи Сингапур қарор дорад. дастаи Ҳабиб хабар доданд, ки бемории ӯ вазнин нест ва Ҳабиб худро хуб ҳис мекунад. мо ба чемпион саломатӣ ва шифои комил орзумандем. шаби гузашта чемпиони пешинаи Беллатор Александр Шлименко интервюи калон дод ва дар он хабар дод, ки дасти шикастаи ӯ то ҳол соз нашудааст. Шлименко гуфт, ки ҷавоби табибонро интизор аст, то ин ки тамринҳои худро барои муҳориба зидди Фаридун Одилов оғоз кунад. аз рӯи суханҳои Шлименко, табибон охири моҳи январ ба ӯ ҷавоби аниқ медиҳанд ва барои муҳориба зидди Фаридун ба ӯ 2 моҳ лозим аст. агар охири моҳи январ табибон ба ӯ тамрин карданро иҷозат диҳанд, пас ӯ моҳи феврал ва март омодагӣ дида ба муҳориба мебарояд. аммо агар табибон гӯянд, ки аз моҳи феврал тамринҳоро оғоз кун, пас Шлименко рӯзи 22 март зидди Фаридун ба муҳориба баромада наметонад. дӯстон, дар ин ҷо чӣ гуфта мешавад? дар аввал албатта ки мо ба Шлименко саломатӣ хоҳонем. ин кор бо любой кас рух дода метавонад. ҳамчунин ман боварӣ дорам, ки ҳам Фаридун ва ҳам мухлисони ин муҳориба ҳар дуи ҷангуварҳоро бо омодагии хуб дидан мехоҳанд, то ин ки баъди муҳориба ҳар гуна баҳона нашавад. барои ҳамин охири моҳи январро интизор мешавем ва умедвор мешавем, ки ҳамаи чиз аниқ хоҳад шуд. топови ҷангувари UFC дар вазни сабук Рафаэл Физиев боварӣ дорад, ки Арман Царукян дар реванш Ислам Махачевро шикаст дода метавонад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. барои чӣ ман чунин мешуморам? шояд барои оне ки ман бо Ислам Махачев тамрин кардагӣ нестам. ман танҳо муҳорибаҳои ӯро мебинам. абу Арман боша, ман тамрин кардагиам. барои ҳамин шояд ки ман чунин фикр дорам.
ма фикр мекунем ки арман дар стойка шавқувартар аст. онҳо ҳардуяшон зарбаҳои нокавтӣ доранд. дар гӯштинг боша албатта ки ислам сахт аст, аммо арман низ дар гӯштинг сахт аст ва боз ӯ ҷавонтар ва гуруснатар аст, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев ва Арман Царукян соли 2019 дар қафас вохӯрда буданд ва дар муҳорибаи хеле дурахшон Ислам Махачев бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. баъди ин муҳориба Арман Царукян 4 муҳорибаи дигар гузаронда дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. дӯстон, шумо бо суханҳои Рафаэл розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозидид хонаободу сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.